لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. ассалому алейкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. влоги имрӯзамона аз роҳ сар мекунем, аз пушти даводави ҳуҷҷатҳо. дӯстони азиз, аз моҳи октябре ки мо даводави ҳуҷҷатҳоро кадистем, ҳозир мо дар тамбуфем. дар як моҳ бовар кунед то 4-5 бора мо дар роҳ будем, бигем тамбуф меомадем хона ҳамихел бо як рӯз ду рӯз меҳмонхона да меистодем то кормона буд кунем. ҳамихе кори мо бигем то ҳамин моҳи декабра давом дод. хай худо ба шукр мо дина омадем ай тамбуф, дина ака бигем ҳамара супоридем, омадем ака вай мекунем, интизор мешем атветоша кай меброя. ай мара то 2 моҳа гуфтан, ай кудака то 3 моҳа. инҷа боша ҳам меҳмонхонае ки мо истодем ҳамунҷа хай чанд боре ки рафтем ҳамин якта меҳмонхона медаромадему, ҳар комнатоша бигем медоданд мона, ҳар дафъа ҳар комната меғалтинмон. дар ҷа боша бо билет гирифтестем, насиб карда боша бо сини Москва хона меравем, вокзал омадагием. бо камтарам ҷора ба шуморо навор кардам тамошобинони азиз. ҳуҷҷатомон аз якум тамошобинони азиз ами регистратсиямон камтар хато шуд ки дар хона як одам кардем, уҷа бисёр одаморо бигем дар хонаш регистратсия кардагӣ буданд, баъдан моро қабул накарданд, гуфтанд ки дар як ҷое ки шумо кардагӣ уҷа бисёр одам кардагӣ регистратсия, мо ҳуҷҷататонро қабул намекунем, регистратсиятонро ҷоша алиш кунем. то ҷои регистратсиямонро алиш кардем ки шавҳарам дар хона як шиносишон постоянни прописка доштанд. вай одам вай кадак хонаша фурӯхт, бо шавҳарман бе постоянни прописка мондам, бигем инорам ҷои регистратсия дар кор буду, постоянни прописка. баъдам бо одам гуфтему ки ягон кас дар хонаш вай кунад регистратсия прописка, бо ҳаваям ба як азоб зора мулаққати бигем амо одамо розӣ мешаванд ки дар хонаш прописка кунӣ ё регистратсия кунӣ. баъдан шавҳарам постоянни вай кадан, то есть регистратсия, времени регистратсия кадан, рафтем ки ҳуҷҷатҳои мара қабул кадан, ай кудака қабул намекунанд, мегӯянд бояд падари кудак постоянни прописка дошта боша, ба регистратсия қабул намекунем ҳуҷҷатоша. бо бечора шавҳарам инҷо кофтем хай сусу даводав када вай ҷои постоянни прописка кадан, баъд ай кудакам хай бурдем қабул кадан. хулосаи гап тамошобинони азиз ки даводаваш беҳад қин, расходмон беҳад калон шуд, барое ки дар як моҳ то 4-5 бора мо рафтем дар ҳамин раҳ омадем бо меҳмонхона, бо хай рӯзи хунук зимистон ягон чи мехри гишна гаштан нашавад дар хона ки. дӯстони азиз, хай ҳамин хел то 2 моҳа ваъда додан ай мара, ай кудака то 3 моҳа, хай бо то 2 моҳа бигем чӣ гап меша дар дунё, бо мебинем. хай агар худо хоҳад иққадр одав кардем, худо атветош нағз бирояву дар дастмон бигирем ҳамун ҳуҷҷатҳоро халос шем. ай даводави ҳамин ҳуҷҷат супори вай беҳад монда шудем, бовар кунед. бо рӯзи хунукӣ ман хиёле кардем ки даравда буд мешаванд, бояд духтур дар хоб мерафтум, ай пушти ҳуҷҷатҳо духтурм ҳамин хел қоғази духтур бовар кунед истодаге, на вақте намешад ки духтур да бирем, фақат ай дими ҳамин успед кунем тез ки то ҳамин охири сола ҳамин ҳуҷҷатҳоро қабул кунанд. хай хайрат ки успед кардем, супоридем. дари ғарибӣ беҳуҷҷат гаштан нашава, беҳад ғарибӣ, ҳама чизиш қинай. хай чӣ кор мекунӣ, ин зиндагӣ худаш ҳамияй, то ҷон дар бадан дорӣ, аз пушти зиндагӣ бигем меҳнат мекунӣ, заҳмат мекашӣ, зиндагиро пеш мебарӣ. дӯстони азиз, ҳамин хел карда бигем зиндагӣ давом дора. хай худо ба шукр, аз ҳама чизи қиматтарин дар рӯи дунё саломатӣ, ҳамин саломатӣ ки боша, ҳамаш оста ба мурури замон пеш меравад. мисол чӣ орзуҳое ки дар дил дорем, худо хоҳад амалӣ мешавад. влоги имрӯзаро дар ҳаминҷа ба охир мерасонем. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастед ки канали мо пеш мера, ҳамаш ба дастгирии шумо аст. касоне ки обуна шудагӣ нестанд, обуна шавед, ҳатман подписатсия кунед, лайк, комментария монед, фикрҳои худона дар комментария нависед, чӣ хатогие бошад хатогиҳои моро нависед, ҳатман ислоҳ мешавад иншоаллоҳ. дар ҳаққи морам дуогӯ бошед тамошобинони азиз ки ҳамақа заҳмате ки мо каштем 2 моҳ 3 моҳ дар хунукиҳо азоб кашида рафтем омадем дар раҳҳои дароз, бигем ҳамин ҳуҷҷатҳомонро гирем соқ саломат дар дастмон. дуогӯ бошед. хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё, дар куҷое бошед худованд ҳамагита нигаҳбон боша, худтона эҳтиёт кунед. дар паноҳи худо бошед то видеои оянда.
جمالک